Ассалому алайкум. Идотон муборак шавад. Я моҳ чӣ хел азоб кашидетон шумоҳо? Е, бовар кунед, идотон муборак шавад. Хуш бетон. Ассалому алайкум, муаллим. Ва алайкум ассалом. Ассалому алайкум. Салом. Муаллим, с праздником. Нафаҳмидам. С праздником. Ид муборак, гӯя пачақ. О, бубахшед, муаллим. Муаллимҷон, ҳамон имтиҳони мана мемондем. Не, ман монда наметавонам аку. О, барои чӣ, муаллим? Саргардон нашава ку, ҷӯраҷон. Муаллимҷон. Ту ман дарс ба набудӣ, ҷӯра. Муаллимҷон, ман рафиқам аст ку, Гадоев талбанда. Ҳамкурсата? Ҳамкурса ман, Гадоев талбанда, вай бемор шуд. Ман аз қафои даводави ҳамон будам, муаллим. Бемор шуд ми? Ҳа, бемори. Падару модараш роҳи дур ба ягон хабар гирифтӣ ми? Ҳа, рафтам, хабар гирифтам, имсаҳарӣ бо духтурҳояш муносибат кардам. Вохӯрдетон? Ҳа, вохӯрдам. Хуш, чӣ гуфтанд? Хай, духтурҳо гуфтанд, ки ну, саломатияш вроде нормально. Вроде нормально. Чӣ гуфте? Духтурҳо қади ҳамсӯҳбат шудам, гуфтанд, саломатии Гадоалӣ, ну, хай, вроде нормально. Хуб, яъне, а? Хуб, нағз, нағз. Саломат нағз, бош. Нағз. Хуш. О, худат барафта хабар намегири, ба чашми худат намебинем, я? Ҳамин саҳари пагоҳ худам рафтам, ба чашми худам дидам. Офарин, кори савоб кардӣ. Чӣ хел будааст? Ну, хай, изображение асту, звук нест. Номи ту чӣ буд? Номи ман Ина дошт. Душанбе. А? Душанбе. Саломат бошед, барака ёбед. Аллоҳу акбар, хайр кардед, ачка ман. Гадоалӣ, вай аз ман. Хуш, Душанбеҷон, номи падаратон чӣ буд? Номи падарам Сешанбе. Номи модаратон чӣ? А, номи бобоям унҷа. Бобоятон, бобоятон. Бобоям Чоршанбе. Номи манам, модарам. Модаратон. Номи модарҷонам Панҷшанбе Бегим. Номи оилатон чӣ? Номи оилам Ҷумъанисо. Фарзанд доред ми? Ҳа, худо ба шукр, дута дорам. Не, номошон чӣ? Якта писар, якта духтар. Номи писарам Шанбеҷон, номи духтарам Якшанбе Бибӣ. Шумо ботунам календар будетон, а? Хуш, мақсад? Муаллим, ҳами имтиҳони ман. Имтиҳона монда наметавонам ман. Барои чӣ, муаллим? Падарат чӣ кор мекунад? Падари ман чӯпон. Чӯпон? Чӯпон. Гӯш кун, ҷӯраҷон, нурӣ дар кор ман ба. Нурӣ, свет? Не, пору. А, пору, пору, муаллим, ба гардани ман, ду мошин пору меорам. Ду мошин пору дар кор не, як панҷта, шашта ҳам моли зиндаша биёр, бузу гӯспанда биёр, ҳава худошон ҳам поруа ташкил мекунанд худошон. Майлаш ме? Хуб, майлаш, муаллим. Хуб, тамом. Хуб, муаллим, о, ман меорам, гӯсфандҳоро меораму, лекин дар вақти имтиҳонҳо ман дар дарс нестам. Шумо мана чӣ хел мешиносед? Ман тия мешиносам. Ту остак вақти имтиҳон биё пеши гӯши ман, ба гардан ки ман гӯспанд гӯ. Ман мефаҳмам. Пароли ман гӯспанд. Гӯспанд, тамом, рафтам. Муаллим, телефони мана фаромӯш накунед. Не, телефонто фаромӯш. 570 80 90 100. Бахшиш. Инҷа баисто. О. Оҳ, грузин. Камар Жуба. Джуба Камар, это хорошо, что ты у нас учишься. Гоги, Я да, тебе здесь звать? Родился даже. Да? Да. Хочешь, грузин, можно вопрос? Конечно. У вас в Грузии яблоки растут? Что? Яблоки. Конечно! У нас в Грузии такие яблоки, такие яблоки. Даже таких у вас в Таджикистане нету. Да? Да. А троллейбус есть у вас? Что? Троллейбус. Троллейбусы? У нас в Грузии такие огромные троллейбусы, такие огромные троллейбусы на несколько метров длиннее, чем у вас в Таджикистане. Высокоэтажные дома есть у вас? Высокоэтажные дома. У нас в Грузии такие высокоэтажные дома, такие высокоэтажные дома, даже на 20-25 сантиметров выше, чем у вас в Таджикистане. Гоги, скажи, пожалуйста, у вас в Грузии дураков есть? Что? Дураков есть? Конечно, если приедешь, первым будешь. Гоги! Что? Что-нибудь приготовили для нас? Я, конечно, всегда готов. Я, между прочим, люблю народные песни. Я очень уважаю многих ваших артистов, таких как Давлат Мамхолов и Завар Нозимов, конечно, Файзали Хасан и других, конечно, я люблю, очень уважаю, даже могу Да, я пародировать. очень рад за то, что ты знаешь наших певцов. Ҳама Иди сюда, Гоги. Мешинохтасте, ҳама Вот сюда ҳунармандои моро стой, мешиносад. туда посмотри. Ну-ка, что-нибудь приготовили? Да. Ну-ка, пожалуйста. Петь? Пой. Да. А ну, подержи. Муаллим, ёрдам кунам? А? Ёрдам кунам? А, ёрдам кун. Малиш, пожалуйста. هنوز اول عشق است. Сафар дунбола дорад, ҳанӯз аввали ишқ аст, сафар дунбола дорад. Худо рӯз шабиёра, туро бибинам дубора, туро бибинам дубора. Эй тара лайла лайла лай, тара лайла лайла лай, тара лайла лайла лайла. Огромное спасибо. Молодец, Коки. Муаллим ҳана омад. Ту чӣ мекобӣ? Ту набиё. Набиё, ман туро дига набинам, афти хушкардак гӯри. Муаллим, ҳа? Ҳамин дарс мемон ба зур ай хона. Ба зур ҳамин мактаб мемон ба. Ту фақат дер мекунӣ, ҳа? Охи намефорам муаллим, мактабам намефора. Рости гап бигӯм, ба зур меом муаллим ҷон. А хона бурои ба зур мактаба мебиёӣ. А аз мактаб рафтан хона ба чӣ хел? Давида хона мерам муаллим. Не, мебахши, мана хафа нашав, ҳам феъли хари мана доштида. Ҳамун хари манам подарои ба ҳамин оста-оста мерад. Бего а пода чорхе зада давида мебиёд, е? О, муаллим. А киргиҷо ба хона ба муаллим шуморо салом гуфтам. Е, салом нагӯ. Дари хони мана шикастан дуздо. Ака. Дари хони мана шикастан, якта дар ёвардан ба азор қарз гирифта. Вай глазок а куҷо соз, глазок а куҷо бояд истад? Е, бинҷо. О, балозина ак ту поён ба соз кардай. Куи хеле? Ана кай ки меҳмон бед, мо хеле нимана хеле нигоҳ мекунем акун. Почоҳояшам мешиноседа муаллим? Саломтон гуфтан муаллим. Ки? Амо Садло. Хуш. Он қишлоқда фақат самбусаш меган ҳами ай байда муаллим ҳами. Не? Вай хуб мекунам. Манам тарафдор ки самбуса. Лекин мо хонада маслиҳат кардем, гуфтем биё ҳаҷ рой мекунем, ҳаҷа баргашта биёй самбусани ҳоҷит меган. Ҳаҷ рафт омад, ҳаҷ омад лакама. Не? Муборак шавад. Ҳаҷ иди шуда. Муборак шавад, муборак шавад, ҳоҷи муборак шавад. Ҳоҷи чӣ мегӯн ҳоҷи? Ҳоҷи, ҳоҷи ҳоҷи самбусаш меган. Не ки ифтор ифтор буд. Ифтори шумо нақс шуд. Ифтори ман зур шуда. Ифторатон зиёд шуд. Гап нест ифтор шуд. Не ки хафа нашав, ифтори ино, ифтори шумо на хӯрда пача хаста партофт. Ифтори ино ба пива буд. Пива? А чоя пива бису хӯрдана? Е бовар кунӣ. Не ки шумо номардоя бор хабар намегиред. Бо чӣ гап шуд? Ман бале сада хоб будам. Чӣ гап шуд? Ҳамин шаво як чанд як моҳ пеш ҳамин як хоб мебинам. Як хоб мебинам ки як сиёҳе меяд дар рӯз маска кашида ки дар дасташ корча тарафи ман мебиям, мега ки ман шуморо мекушам, ман шуморо мекушам. Ё Парвардигор, ки мегӯяд? Сиёҳӣ. Аҷаб таби дили мана мекардай да. Не ки ҳамеша омад қатим як соат ҷанг кард, ҳамин задам пошаи сиёҳро шикастам. Шикастӣ-ми? Ана ку дига ба ҳазур хоб кун, дига вай наздик намешавад. Э хока имшаб омад бо. О гуфтӣ почша шикастам ку? Имшаб чигаст қати омад. Ту Ҳасан ми Ҳусен ми? Ҳасан. Ҳасан? Ҳусенҷон куҷо? Хона ба, хона ба. Не? Не ки муаллим ку мо дарси гузашта агар ку бо сари баланд споридем муаллим. Имтиҳон споридем? Се савол дод муаллим, ду саволаш ба ҷавоб додем, як савол ба ҷавоб дода натунистем. Дарс ба намебетун имтиҳон чӣ хел меспоритун? Охи муаллим мо споридем, Ҳасан Ҳусен қай споридем муаллим. Хуш! Бӯи дурӯғ. Чӣ хел споритун? Охи муаллим як савол мета ку мо қатъи Ҳасан Ҳусен дугона кем ку муаллим ҷавоб. Мо баробар ҷавоб метем, баробар ҷавоб метем. Масалан? Ҷавоб метем мо муаллим баробар. Як як шумо бора. Муаллим ном доред ку муаллим, мо як як бора шуморо муаллим мегем. Хуш! Муаллими тарих баҳоямон? Чанд гирифт? Чор дод, чор дод муаллим, чор дод. Ҳусейнҷон, шумо чор гирифтед? Чор дод. Ҳусейнҷон чанд гирифт? Не, яъне як чор дод, гуфт ҳартон тақсим кунед муаллим. Ҳар ки хандонад ятими хастаро, боз бинад ҷаннати дарбастаро. Хайри маву шуморо Худованд ба даргоҳаш қабул кунад. Як кафкӯбӣ. Иди маву шумо муборак бошад.